ҳама корҳо дар як самти дуруст монда. бурҳониддин Сафаралиев раиси собиқи як маҳалла ки бо гуноҳи барангехтани кинаву адовати миллӣ ба зиндон маҳкум шуда буд, ҳафтаи гузашта озод шудааст. ӯ баъди 10 моҳи адои ҷазо бар асоси қонуни авф озод шуд. 1265 кас буд. Вақте ки мо омадем 86 нафар монда буд дар зиндон аллакай. И як соли ҳаётум шояд ки 10 сола пешравӣ мая пас зад. Лекин ки ман кӯшиш мекунам ки ин рӯз озодӣ да баромадам ҳамин чи як тоза кунам, исбот кунам ки ман гунаҳгор нестам, бо ҳам пешрафт кунам. бурҳониддин Сафаралиев раиси деҳаи Сайёд ва муовинаш Фахриддин Раҷабов феврали имсол дар пайи шикояти сокинони узбектабори деҳа боздошт шуданд. баъдан Шокирҷон Исмоилов ки аз раиси маҳалла шикоят карда буд, бо айни ҷурм зиндонӣ шуд. Сафаралиев мегӯяд, дар зиндон бо гурӯҳи маҳбусоне нигаҳдорӣ мешуд ки бо гуноҳи тундгароӣ ҷазо гирифтаанд. ҳамин саршавии тафтишот дар ай тарафи шавикидаи шаҳри Ҳисор ман мавриди шиканҷа гирифтам. муфаттише ки ҳамин дела парвандае мебурд, ман азобу оқибат кард. ҳайбат некем тафтишота амният гирифта, дигарош гирифтан, ҳайбат раҳо шудем. аз зиндонда то мо рафтана, то ҳамин рафтем саршавиша вазъият уқа хуб набуд. баъде ки ҳамин роҳбари нав шуд, беҳад вазъияти зиндон ҳозир хуб буд. бурҳониддин ҳанӯз ҳам мегӯяд ки бе ҳеҷ гуноҳе як соли умри худро паси панҷара сипарӣ кард. бо гузашти як ҳафта ҳанӯз манзили Сафаралиев пурмеҳмон аст ва ҳамдиҳагон ба диданаш меоянд. мо хеле хурсандем ки раис омадан. мехоҳем ки бо кори худшон идома диҳанд. ҳамин як соле ки набудан ҳамин я справка дар кор мешуд, я маслиҳат дар кор мешуд, ранги бесоҳибо борин куҷо ки чигнеми чия намедонистем. мисол ҳамин бе ҳичи ҳамин одамо меомадан штраф мекардан, мерафтан. мон ҳам хеле шуд бисёри баъд ҳам хеле шуд як солда меомадан дарозаи тақтақ мекардан, штраф мекардан, пеш ки равем. як бор барои ҳамин свет омадан ҳам хеле штраф кардан рафтан. сокинони узбекзабони маҳаллаи Сайёд дар аризаи шикоятиашон бурҳониддин Сафаралиев ва Фахриддин Раҷабовро бо миллатгароӣ муттаҳам карда ва гуфтанд ки онҳо номи масҷиди маҳалла мулло Аҳмадқулӣ бобои узбекро ба масҷиди Сайёд иваз карданд. худи Сафаралиев гуфт, иваз кардани номи масҷид бо дархости мақомот сурат гирифтааст ва ӯ кори хатое накардааст.